Хел аст. Хуб, аммо дар масъалаи хушӯъ, тазарруъ ростист бисёр суоли ба ҷое додааст. Дар масъалаи ҳамун майкаҳо бисёр суоли ба ҷо додааст. Аммо мо дар масъалаи пӯшидани либосҳои танг як соат суҳбат доштем ба шумо. Иншоалло агар ҳамун фитоҳоро дастрас кунед, ҳамун дискҳоро, дар ҳамон ҷо бисёр муфассал хушрӯ ҳукми намозшон ҳам навишта шудааст, ҳукми пӯшида шудани ҳамун либосҳо ҳам навишта шудааст. Ин мавзӯъро гуфтем. Мавзӯи хушӯъ, тазарруъ дар намоз яке аз мавзӯъҳои бисёр бисёр муҳим аст. Ростӣ ки дар нақшаи мо буд ки баъди гуфтани ҳукми намоз, ҳукми торикуссалот, ҳукми ҷамоат, ҳукми торикулҷамоа дар мавзӯи тазарруъ, хушӯъ, шикастанафсӣ, бандавор намоз адо намудан бо шумо як суҳбате дошта бошем. Иншоалло ин саволам бисёр саволи ба маврид аст ва чӣ хеле ки барои одамои дақиқназар пӯшида нест, манам махсус ҳамин суол аз байни саволҳо ҷудогона мондам ки ҳам ба мавзӯъ мувофиқат кунад, ҳам посухи ба саволҳо шавад. Ба як тир иншоалло ду нишон мезанем. Ҳам аз суҳбати ҳарҳафтаинаи худ дур намеафтем ки мавзӯи намоз аст, ҳам ба суолҳои ин бародар ки ростӣ шояд ки бесаброна посухи суоли худша интизор мекашад, ҷавоб гуфта бошем. Худованди мутаол дар Қуръони азимушшаън васфи бандагони муъминро мекунад. Дар сураи муъминун, ин сура бо номи муъминун ёд мешавад. Ҳазрати Худовандӣ мефармояд: аъузу биллаҳи мин ашшайтони рраҷим, қад афлаҳа алмуъминун аллазина ҳум фи салатиҳим хошиъун. Ба таҳқиқ бешак тардид растагор шуданд муъминон. Афлаҳа ай фоза, ай балаға алматлуб, яъне ки ба муродаш расид, ғолиб омад, ба муроди интиҳоиш, мақсади ғарази интиҳоиш ки ворид шудан ба ҷаннатулмаъво аст, расидан ба раҳмату роҳату бахшиши Худо аст. Ин мард расид, муъмино расидаанд ва Худои таоло муъминоро васф мекунад: аллазина ҳум фи салатиҳим хошиъун. Муъминон касоне ҳастанд ки дар намози хеш хушӯъкунандагонанд. Баъд як 15-20 сифати дигари муъминон аз як лав ба тартиб меояд, аммо он аз мавзӯи суҳбати мо хориҷ аст. Бибине, аввал чизе ки аз муъминон Худованди мутаол дар зимни ин сураи бузург баён кардааст, муъминон касоне мебошанд ки дар намози хеш хушӯъкунандагонанд, хошеъ ҳастанд. Хошиъун ай хоифун. Хушӯъ чӣ маъно дорад? Яъне тарс, ҳарос, бечорагӣ, шикастагӣ. Пас муъмини ҳақиқӣ касеро мегӯянд ки вақте ки дар намоз истод, донад ки дар ҳузури кӣ меистад, бо кӣ муноҷот мекунад, мавриди назару мавриди муноҷоти ӯ чӣ зоти бузургест. Агар ҳамин тасаввур дар ақлат пайдо шуд, тамоми дигар фикру андешаҳо ҳама тура тарк мекунанд. Ҳама ҳуш ёдат ба намоз мешавад, ҳама ҳуш ёдат ба ибодати Худо мешавад. Хошиъон касоне ҳастанд ки дар намоз мегирянд. Субҳон Аллоҳ, гиря мекунанд. Имом Абу Довуд ва Имом Насоӣ аз Мутарриф, аз падараш Абдуллоҳ ибни Шихир ривоят мекунанд ки Абдуллоҳ ибни Шихир мега: атайту Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ва ҳува юсалли ва мин садриҳи азиз каазизи раҳо ав мирҷал мин албуко. Пеши пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам омадам, мега ҳазрат, омадам ки намоз мехонд ва аз синаш як садое хориҷ мешуд, як ғулғулае хориҷ мешуд, мисли ғулғулаи осиёб. Осиёба дида ки аз садо дорад, ё мисли ғулғулаи дег. Дег вақте ки меҷӯшаду балақ балақ мекунад аз гиря. Ҳазрат намоз мехонд ва гиря мекард. Дар ахбор омадааст ҳазрат саллаллоҳу алайҳи васаллам Қуръон тиловат мекард дар дохили намоз, то инки ба ин оя, ба як ояе аз ояҳои сураи Моида расид, ҷое ки ҳазрати Исо алайҳиссалом ба Худованд муноҷот мекунад: ин туаззибуҳум фаиннаҳум ибодук ва ин тағфир лаҳум фаиннака антал азизул ҳаким. Ҳазрати Исо мефармояд агар Парвардигоро ин уммати маро ки саркаш шуданд, гарданкаш шуданд, бефаросатӣ карданд, пайғамбари хешро ранҷонданд, агар азоб шубити бандаҳои ту ҳастанд, ҳақ дорӣ, зеро мулк мулки туст, зеро дар тасарруфи ту ҳастанд. Аммо агар гуноҳшона биомӯрзӣ, мағфиратшонам кунӣ, ҳидоятшонам кунӣ, аз дасти ту меояд. Ту азиз ҳастӣ Парвардигоро, ғолиб ҳастӣ ва бисёр бо ҳикмат ҳастӣ. Чизоеро ту медонӣ ки мо намедонем. Ҳазрат 20 бор ҳамин ояро такрор кардааст ва дар намоз зор зор мегирист. Ҳар боре ки ин туаззибуҳум фаиннаҳум ибодук ва ин тағфир лаҳум фаиннака антал азизул ҳаким мехонд, мегирист. Имрӯз гиря барои мардуми мо западло шидааст. Охи пеши Худо ки гиря накунӣ, аз куҷо раҳмати Худо ба ҷӯш биёяд? То нагиряд тифл кай ҷӯшад лабан, то нагиряд абр кай хандад чаман, то нагиряд кӯдаки ҳалвофурӯш баҳри бахшоиш куҷо ояд ба ҷӯш. Кӯдак гиря ки накуна, ай куҷо дар синаи модараш сина шир меҷӯша? Кӯдак ҳатто ба ёди баъзе модарои беташвишу бепарво намезана ҳамун кӯдак. Як ҷиянча дорем, Худо нигаҳбонаш боша, оли калун шидааст, хеле сол пештар буд, оли болиғ аст. Мерам кӯдаки майдаҳака як хабаргириш мерам, дар изораш пешоб кардааст кӯдаки аҳл, гиря намекунам. Ҳамун ӯ вақто памперс ай киҷо буд охи? Солҳои дар назар дорум 96, 97, 96 буд, валлоҳу алам, ё 95 буд. Ҳамин кӯдаки бечора пешоб кардааст, об дар ҳамун либосакош тар шидааст, дар почҳош расидай суб сурх шидааст по. Пешоб кислота дора, медонӣ на? Ҳамаро месӯзона охи. Кӯдаки аҳл ки гиря намекуна, ҷавонамарги модараш як бор намеяд хабараш бигирад ки ҳамин кӯдак чӣ ҳол дора. Агар кӯдаки гирёнчак бошад, доду фиғонаш бирояд, 5 дақиқа пас маҷбур аст бия хабараш бигирад. То нагиря тифл кай ҷӯшад лабан? Тифл ки гиря накуна, ай куҷо дар синаи модараш шир ба ҷӯш меояд? То нагиряд абр кай хандад чаман? Борон ки набора, аз куҷо сабза медамада, аз куҷо зироат мешавад? То нагиряд кӯдаки ҳалвофурӯш баҳри бахшоиш куҷо ояд ба ҷӯш? Баъзе ҷугиҳои ҳилагарро бибинед, кӯдака мепӯчанд. Кӯдак гиря кунада, дили мардум бисӯза, ягон сум битан. Анам дар намозам бояд шахси мусулмон гирён бошад, бо тазарруъ намоз бихонад, бо хушӯъ намоз бихонад, то ин ки Худои таоло ӯ намоза қабул кунад, то ин ки Худои таоло раҳматша болои ӯ банда исор кунад. Хуб, баъзе ҳатто бесаводое дорем ки мегӯянд дар намоз яке агар гиря кардӣ, намозат фосид мешавад. Хеле гапорам аст. Оре, фосид мешавад, ба шарте ки ту барои ранҷи баданат гиря кунӣ, ягон дард дорӣ дар танат гиря мекунӣ, ё ба шарте фосид мешавад ки як мусибати дунявӣ ба сарат омадааст, дар рӯи намоз барои мусибат гиря мекунӣ, барои кори дунё гиря кунӣ, ё ки ба овоз гиря кунӣ, вой дод, э вой гуфта гиря кунӣ. Дар ин суратҳо албатта намоз фосид мешавад. Аммо вақте ки ту дар дохили намоз барои кори охират гиря мекунӣ, ба хотири раҳмати Худо гиря мекунӣ, оби дидат мереза, гулуд маҳкам мешавад, ин раҳмат аст бачаҳо, ин муфсиди намоз нест. Он яке пурсид аз муфтӣ бароз, гар касе гиряд ба навҳа дар намоз, он намози ӯ аҷаб ботил шавад ё намозаш ҷоизу комил бувад? Аз муфтӣ мега шахсе суол кард ки марде дар намоз гиря кард, ҳукми намозаш чи аст? Оё намозаш ботил мешавад ё намозаш қабул асту комил аст? Гуфт оби дида номаш баҳри чист? Бингарӣ то ки чӣ дид ӯву гирист. Гуфт чаро оби дида меган? Ба ӯ хотир оби дида меган ки ҳамон мардак чиро диду гирист? Ба чӣ хотир гиристестай? Он ҷаҳон гардида аст он пурниёз, равнақе ёбад зи гиря он намоз. Агар гирияш ба хотири охират бошад, ба хотири ҷалби раҳмату мағфирати Худо бошад, ба хотири ҷаннат бошад, аз тарси азоби дӯзах бошад, равнақ меёбад зи гиря он намоз. Намозаш равнақ меёбад. Намозаш иншоалло як савобаш 100 савоб мешавад, балки 1000 савоб мешавад. Вар зи ранҷи тан будон гиряв зи суг, ресмон бишкаст ҳам биксаст дуг. Аммо агар ӯ гиря аз ранҷи бадан боша, аз ягон беморӣ боша ё аз ягон мусибату сугворӣ боша, таҳримаи намоз ботил мешавад. Намоз аз сари нав хонда лозим мешавад. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: ла ялиҷу ннора раҷулун бака мин хашяти ллоҳ ҳатто тауда ллабан фи заръ ва ла яҷтамиъу ғуборун фи сабили ллоҳ ва духону ҷаҳаннам. Ҳадиса Имом Термизӣ ривоят кардааст. Ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: шахсе ки аз тарси Худо дар намоз гиря мекунад, Худованд оташи ҷаҳаннама бар баданаш ҳаром мегардонад. Оташи ҷаҳаннам дигар бар ӯ асар намекунад то замоне ки шир баргашта ба пистон надарояд. Яъне ҳеҷ вақт шир дигар ба пистон бар намегардад. Агар дар шприц пурш кунӣ, лағат чам кунӣ, намерава ба ҷои асосиш. Ва ло яҷтамиъу ғуборун фи сабили ллоҳ ва духону ҷаҳаннам. Ва ғуборе ки дар роҳи Худо бардошта мешавад. Шахсе ба хотири адои намоз ба масҷид меояд, албатта ки роҳ чанг дорад. Ин роҳҳои мо ҳатман чанг доранд. Чанг ки надошта бошанд, як ҷо ба ҷои дигар меравӣ, дар болои асфалт попушиёт пури хок мешавад, мошинат пури хок мешавад, пури чанг ҳастид. Аслан атмосфераи мо, фазои мо. Ана ҳамун ғуборе ки дар роҳи Худо бардошта мешавад, ҳеҷ вақт бо дуди ҷаҳаннам ҷамъ намеояд. Яъне Худованд ӯ шахсҳоеро ки ба хотири Худо, ба хотири ибодати Худо аз ҷое ба ҷое ҳаракат мекунанд, зарраи чанг хок аз зери қадамшон мехезад, аз оташи ҷаҳаннам дур нигаҳ медорад, бо дуди ҷаҳаннам омехташон намекунад. Ана ин аст намози хошеъ, бародаро, намози хушӯъкунанда. Намоз бояд бо хушӯъ бошад, бояд бо тазарруъ бошад, бояд бо оби дида бошад. Ривоят мекунанд Сарии Сақатӣ қаддаса Аллоҳу сирра. Сарии Сақатӣ устоди Ҷунайди Бағдодист. Шояд Сариро камтар мардум шиносанд, аммо Ҷунайди Бағдодиро ҳама медонад. Сайида тоифа аст, яке аз орифҳои бисёр баландпарвози мо. Ҳам устозаш аст, ҳам тағоиш. Сарии Сақатӣ ривоят мекунад ки як канизе аз бозор харид. Замоное ки ғуломдорӣ ва канизфурӯшӣ буд. Каниза гирифт овард, беҳад зиёд гиря мекард, нолаву фиғон мекард. Як рӯз шабона Сарӣ аз ҷош бархоста буд, омад ки каниз дар ҳамун ҳуҷраш гирякунон дуо кардааст ба даргоҳи Худо: Парвардигоро, ба хотири ҳамон муҳаббате ки ба ман дорӣ, аз гуноҳҳо маҳфузум дор ва ба дидори хеш бирасонам ва намозҳома ба даргоҳат қабул гардон. Сарии Сақатӣ олими шариат аст. Аз ин хотир бонг зад ба сари ӯ каниз ки эй канизак, ту девонаӣ, ту чӣ? Ғалат нагӯ, ту бугӯ ба хотири муҳаббате ки ман ба ту дорам. Ту аз куҷо медонӣ ки Худованд ба ту муҳаббат дорад, ки мегӯӣ ба хотири муҳаббате ки бар ман дорӣ? Гапа баръакс нагӯ. Гуфт: эй хоҷа, агар ин Худои бузург ки бар ман муҳаббат намедошт, ними шаб аз хоб бедорум мекардам, мехестам, намози таҳаҷҷуд мехондам. Ақли ту дар куҷо аст? Ина ту масти хоб ҳастӣ, шайхи тоифа, ман хестам дар намозам. Ҳамин нишонаи муҳаббати Парвардигор нест? Ин ҳамин нишонаи муҳаббаташ аст ки моро қоим доштааст, ту дар хоби ғафлат ҳастӣ. Воқеан агар Худо касе ки дӯст надорад ҳидояташ мекунад, аз залолату гумроҳӣ наҷоташ мебахшад, ҳаргиз не. Чун дар ин дил барқи меҳри дӯст ҷаст, андар он дил дӯстӣ медон ки ҳаст. Худоро дӯст медорӣ, пайғамбарро дӯст медорӣ, бифаҳм ки Худои таоло ба ту назари иноят дорад. Худованд тура дӯстат медорад. Агар дӯстат намедошт, муҳаббати худша дар қалби ту намеандохт. Дар дили ту меҳри ҳақ чун шуд то ҳақ ҳаст, ҳақро бегумоне меҳри ту. Ҳеҷ бонги каф задан нояд ба дар, аз яке дасти ту бе дасти дигар як даст садо надорад. Барои он ки қарсак шавад ду даст лозимай. Муҳаббат яктарафа намешавад. Барои он ки муҳаббат бошад ду тараф лозим аст. Ташна менолад ки эй оби гувор, об ҳам гӯяд ки ку эй обхор. Мо эй Худо мегем. Худованд мега эй банда, биё ба намоз, биё ба ибодат. Охи ту биё пеши ман дуо кун, ман дуота қабул кунам. Ё Аллоҳ мегем, Аллоҳу акбар мегем, дар ҷавоб Худованд сад лаббайк мо мега, аммо мо гӯши шунида надорем. Касе аз ходимои сари канизака гуфт: эй канизаки аблаҳ, чӣ қа гиря мекунӣ? Як чашмат қариб кур шидааст, метарсим чашми дигарат ҳам кур мешавад, дигар ту ба касе дар кор намешавӣ, камтар гиря кун. Гуфт: агар Худои таоло дохили ҷаннатам кунад, тамоми аъзои баданам чашм мешавад, тамоми аъзои баданам чашм мешавад. Не ки агар аз раҳматаш маҳрум кунад ва аз дидорам маҳрум кунад, Худо бигирад ҳамун чашмеро ки аз дидори Парвардигор маҳрум бошад. Дар кор нест барои ман ӯ чашм. Сари гуфт: каниз, гуфт ту озодӣ, ту қасам ба Худо, гуфт ғайри Худо бандагии касеро намешавӣ, ту бандаи Аллоҳ ҳастӣ, ҳамин кифоя мекунад, бира озод. Ҳатто нафақаша бо барош дод, муддати чанд моҳӣ наша ки ягон ҷо азоб накаша, талбандагӣ накуна, ва канизака озод кард. Як зана бибине ғайрату шуҷоат част, субҳоналлоҳ. Мо шумо хушму намета ки 5 вақт намоза биёем ба ҷамоат дар масҷид адо кунем. Чӣ бираса ба ин ғайрату ба ин шуҷоат? Ҳазрати Шуайб, Шуайби пайғамбар алайҳи салом, қабл аз ӯ ки пайғамбари Худо шавад, қабл аз ӯ ки Худои таоло ӯро ба пайғамбарӣ мабъус гардонад, обид буд, як обиди худопараст, зиёд мегиристааст, гиряву нола мекардааст, аҳли тазарруъ буд. Ҳазрати Мавлавӣ қиссаша овардааст дар девони Кабири Шамс. Ай дил, чӣ андешидаӣ дар узри он тақсирҳо, аз сӯи ӯ чандон вафо, аз сӯи ту чандин ҷафо. Э мусулмон, мега ту андешаи охирата намекунӣ, чӣ узр меоварда бошӣ дар пеши Парвардигор ки ин қадар вафо, ин қадар муҳаббат аз ҷониби Худо, ин қадар бахшиш, ин қадар ато барои ту, дар иваз аз ҷониби ту ин қадар ҷафо, ин қадар саркашӣ, ин қадар инод, ин қадар худоношиносӣ. Аз бад пушаймон мешавӣ, Аллоҳ гӯён мешавӣ, он гаҳ туро ӯ мекашад то вораҳонад мар туро. Садқаи Аллоҳи бузургат кунад ки ҳамин қадар гуноҳ мекунӣ, бо вақте ки пушаймон шудӣ, бо тавба кардӣ, Худованд гуноҳота мебахшад. Бонги Шуайбу нолааш, он ашки ҳамчун жолааш, чун шуд зи ҳад аз осмон омад саҳаргоҳаш нидо. Гар муҷримӣ бахшидамат, аз ҷурм омурзидамат, фирдавс хоҳӣ додамат, хомӯш раҳо кун ин дуо. Вақте ки мега ҳазрати Шуайб дар гирьяву нолаи Худованд ғарқа гашта буд, як шаб як садое бурмад ки эй Шуайб, бас аста ки дига гирья нако, гунаҳкор бошӣ, гуноҳота бахшидам. Агар фирдавса дар кор талаб дошта бошӣ, ҷанната фирдавса барот додам, бас ай дига гирья нако. Гуфт: то на ин хоҳам на он, дидори ҳақ хоҳам аён. Гар ҳафт баҳр оташ шавад, ман дар равам баҳри лиқо. Гуфт: на парвои ҷаннат дорам, на тарси дӯзах, дидори Худоро мехоҳам. Гуфт: агар ҳами ҳафт уқёнус ҳама оташ шава, аз ӯ тараф ё Аллоҳи бузург, гуфт агар зарраи ишоратам кунӣ, мепарам сараки. Ва рондаи он манзарам бастаст аз ӯ чашми тарам, ман дар ҷаҳим авлотарам, ҷаннат нашояд мармаро. Аммо агар Парвардигоро аз дидори худат моро бенасиб карда бошӣ, ҷои ман ҳамун дӯзах аст. Чо мекунам ман ҷанната? Ҷаннат маро берӯи ту ҳам дӯзах аст ҳам аду. Ман сӯхтам зин ранг бу куфр айвони бақо. Ҷаннат барои ман дӯзах мешавад агар ба шарте ки аз ҷамоли ту маҳрум шавам. Гуфтанд боре кам гирӣ то кам нагардад мабсарӣ, ки чашм нобино шавад чун бигзарад аз ҳад буко. Гуфтанд ё Шуайб, бисёр бад гиря накун, ки одам вақте зиёд гиря кард чашм хира мешавад, нури чашм меравад, кур мешавӣ, мемонӣ по бар ҷо. Гуфтарда чашмам оқибат хоҳанд дидан он сифат, ҳар узви ман чашм мешавад, кай ғам хӯрам ман аз амо. Вар оқибат ин чашми ман маҳрум хоҳад мондан, то кур гардад он басар ку нест лоиқ дӯстро. Гуфт эй мардуми ҷоҳил, агар худои бузург ба ҷамоли худ бора муяссар бигардонад, тамоми аъзои баданам чашм мешавад, ман кай парвои курӣ дорам? Аммо агар Парвардигор аз ҷамолаш маҳрумам гардонда бошад, Худованд кур кара ӯ чашмеро ки аз дидори Худо маҳрум аст. Чун ҳар касе дар хурди худ ёре гузид аз нек бад, моро дареғ ояд ки худ фонӣ кунем аз баҳри ло. Ҳазрати Мавлавӣ мега ҳар кас дар хурди худ ба қуввати худ, ба имконияти худ барои худ як дӯсте интихоб мекунад, як ёре интихоб мекунад, ҳар ҷинс бо ҷинси худаш парвоз мекунад. Ман дареғ медорам худма ки аз барои ло гуфт фонӣ кунам. Яъне дӯст ман Худоро мегирам, Худои лоязола, Худоеро ки фано надора, Худои ҷовидонира, Худои ғаниву бузурга, ки кирои дӯстгирӣ Худованди мутаол аст. Пас намоз бояд бо хушӯъ бошад. Афсӯсу сад афсӯс ки имрӯз воқеан намозхон зиёд дорем, аммо хошеъ кам аст, аҳли хушӯъ бисёр кам аст. Яке аз нишонаҳои вуқӯи қиёмат нест нобуд шудани хошиин аст, зокирин, соҷидин, касое ки хушӯъ доранд. Як вақт мо кӯдак будем, ёдум ҳаст, дар пеши баъзе мусафедон номи Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мегирифтанд, зор зор гиря мекарданд. Қасам ба Худо ман ёд дорам. Ё ягон наъте дар васфи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам мехонданд, аз гиряра суст мешуданд. Имрӯз бисёр кам мондааст ин тоифа, бисёр кам мондааст. Дар ҳадис омадааст, имом Табаронӣ ба исноди ҳасан ривоятш мекунад аз Абу Дардо разияллоҳу ан, саҳобии пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки фармуд ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам боре иршод фармуданд: аввалу шайъин юрфаъ мин ҳадиҳи л-умма ал-хушӯъ. Пайғамбари Худо гуфт аввал чизе ки аз ин уммат гирифта мешавад анами хушӯъ аст, анами тарсшон аст, маҳаббатшон аст. Аввал ҳамиро мебардоранд. Ҳатто ло таро фиҳа хошиан, ҳатто ки дар миёни уммат ягон одами хошиъ пайдо намекунӣ. Намоз мехонанд ба зоҳир, аммо хушӯъ ки набошад, охи ӯ намоз чӣ зеб дорад, чӣ зинат дорад, чӣ ҷило дорад, чӣ рағбат дорад? Ҳама ҳами вобаста ба хушӯъ аст, бародарои азиз. Хушӯъ дар кадом сурат мешавад? Дар сурате ки намоз мо комил бошад, дар сурате ки рукӯъу саҷдаҳоро пурра риоя кунем. Бибинед, бародармо шикоят мекунад ки ҷавоно рукӯъу саҷдаро пурра намекунанд, аз рукӯъ саросима мехезанд, қоматшуна ҳатто дар рукӯъ пурраи хишрӯ хам карда наметавонанд, қавмаву ҷалсаро риоя намекунанд, чизе ки дар матни мактуби бародар омадааст. Воқеан дуруст ҳам мегам. Дар хабар омадааст ҳадиси муттафақун алайҳ, ҳадисе ки Бухорӣ ва Муслим ривоят мекунанд аз ҳазрати Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳ, ровии уммати исломӣ. Абу Ҳурайра мегӯяд: дахала Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам алмасҷид фадахала раҷул фасалла фасаллама ала набии саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ҳазрати Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам боре дохили масҷид шуда буд. Як марде мега дохил шуд, намоз хон дар як гӯшаи масҷид. Баъдан омад назди ҳазрат, саломаш гуфт. Фарадда, ҳазрати Расулуллоҳ ҷавоби саломша гуфт ва қол ارجع فصلی فانک لم تصلی. گفت ای مرد برگرد، نماز ای سر بخوان که تو نماز نخوندی، این نمازی تو قبول نیست. فصلى ثم جاء فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال ارجع فصلي فانك لم تصلي. رفت میگه به گفتگو از سر نو نماز خواند، باز آمد السلام علیکم یا رسول الله گفت. حضرت در جواب گفت ارجع فصلی، برگرد گفت نماز تا سر بخوان که نمازت قبول نشد، تو نماز نخوندی. ثلاثا، بخاری و مسلم روایت میکنن که همین کار 3 بار واقع شد، 3 مراتبه. وقتی که باری سیم هم خواند و آمد که حضرت همین سخن گفتش، این مرد گفت یا رسول الله والذی بعثک بالحق فما احسن غیره فعلمنی. ای حبیبی خدا، گفت قسم به همون خدایی که ترا به حق به پیغمبری برگزیده است، از این بهتر من خونده نمیتونم، همه قمه دونم، تعلیمم بته نباشه که چی خیلی بخونم. حضرت صلی الله علیه و سلم در پهلوش قایمش کرد رو به سوی قبله، تأکیدش کرد اذا قمت الى الصلاه فکبر. گفت وقتی که به نماز قایم شدی اول تکبیر گوی، تکبیر تحریمه، الله اکبر. ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن. بعدا گفت از قرآن هر چی که میدونی، هر سوره میدونی قرائت کن در داخل نمازت. ثم ارکع حتی تطمئن راکعا. بعدا رکوع کن گفت تا زمانی که تمام اعضای بدنت آرام بگیره در رکوع. این رکوع سراسیمه نمیشود. حتی تطمئن راکعا، آرام بگیری در رکوع. ثم ارفع حتی تعتدل قائما. بعد سرت از رکوع بردار، سمع الله لمن حمیده، تا اینکه قایم در حالت قیام تمام اعضای بدنت آرام بگیرد. همه حالت قومه میگویند. همه حالت بعد رکوع خستن سمع الله لمن حمیده، همه حالت قومه میگن. برادرای عزیز، قومه باید رعایه شود. این از تعدیل ارکان است. نزد امام اعظم ابو حنیفه و امام محمد قومه سنت است، سنت مؤکده پیغمبر است. نزد امام ابو یوسف قومه فرض است، با دلیل انم حدیث. حتی امام ابو یوسف میگه کسی قومه نمیکند نمازش درست نیست. اکثر ما نمیکنیم. سمع الله لمن حمیده قومت درست نکرده، خودمون نمیدونم مثل یک زاغواری در زمین میشپیم. و من پیغمبر چیش گفته است ای عربی را؟ حتی تعتدل قائما. برای آن که همون قومت درست پره شود، بعضی دعاهای معصوره هست، همونا را به زبان تو تلفظ کنه، انشالله تا زمان او را تلفظ میگیره قومه هم واقع میشود. ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیه. همین سخن بگو انشالله قومت پره میشود، بسیار عالی جناب میشود. ثم اسجد حتی تطمئن ساجدا. بعد حضرت میگه سجده کن تا اینکه در سجده آرام بگیری، سراسیمه سرت نبردار. حتی تطمئن ساجدا. بعض امامی هست که حالا همین سبحان گفته نگفته که سرش میبردار از سجده. ای چی خیلی سبحان ربی الاعلا گفت، چند بار گفت، خدا خودش میدونه. ثم ارفع حتی تطمئن جالسا. بعد سر از سجده بردار گفت و بشین تا زمانی که تمام اعضای بدنت آرام بگیرن. اینا در اسلام جلسه میگن، در علم نماز جلسه یعنی بین دو سجده نشستن جلسه میگن. همون جلسه باید رعایه شود. متاسفانه ما شخصایی داریم که ای سجده یکم سرش اندکک میبردارن ناشیشته، همین تا منتظر ایستادگی ای نسترد میگوی 100 متر میدویده باشه، هم قدر تیار ایستادگی. حال آنکه باید بشینی حتی تطمئن جالسا. جلسه نزد امام اعظم ابو حنیفه سنت است، اما نزد شاگردش امام ابو یوسف القاضی فرض است. میگه کسی اگر جلسه نمیکنه نمازش قبول نیست. Далилаш ҳами ҳадиси пайғамбар ки як мард аз се бор гардонд ки ارجع فصلی فإنك لم تصلی، برگرد گفت از سر نماز بخون که تو نماز نخوندی، نمازت قبول نیستی. ثم اسجد حتی تطمئن ساجدا، باز سجده دیگه مکن و در همون سجده به مقدار بس که تمام اعضای بدنت آرام گیرن. این تعدیل میگن، این واجب است، تعدیل، تعدیل ارکان. ثم افعل ذلك فی صلاتک کلها، بعد گفت همین کارا را در تمام نمازت انجام بده، در هر رکعت رعایت کن. این حدیث حدیث متفق علیه است برادرای عزیز. حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابگان بزرگ خودش نهی کرده است از سراسیمه و تیز تیز نماز خواندن. در روایت اومده است از حضرت ابو هریره رضی الله عنه، حضرت میگن نهانی خلیل عن ثلاث، دوست من محمد صلی الله علیه و سلم از سه کار مرا نهی کرد، از سه عمل نهیم کرد. عن ثلاث، نهانی عن نقره کنقره دیک و عن اقعاء كاقعاء الكلب و عن التفات كالتفات ثعلب. از سه عملی که شخص شبیه به حیوانات میکند مرا بگم منع کرد. اولش از دانه چیندن مثل دانه چیندن خروس. خروس دیده سراسیمه سراسیمه از زمین دانه میچینه. همون شخصایی که تست تست سرشون در سجده میزنن و میگیرن، حکمش حکم همون خروس است. پیغمبر نهی کرد میگه از این کار. دوم از نشستن مثل نشستن سگ. سگ چخل میشینه، میدونه نوخی دو پای پیش چخ میمونه و پوچوش چی میگیره. اقام مثل، یعنی که بعضی برادرای هستن که میشینن و بعد پاشون نخیل است. اینا اگر عملی نشونتون نمیفهمی. انا خیلی شیشتن درست نیست بچه‌ها، نه در نماز نه در غیر نماز. از برای خدا نخوا در مسجد خانه خدا بیایی هم تا پهم کنی بشینی، شرم نمیداری. کویا بار در پیش رئیس تمو خیلی بشی قورت میکنه. ای تو در پیش خدا شیشتای، در خانه خدا شیشتای، ایرا اقام میگن نشستنی مثل نشستنی سگ. این برای مسلمان زیبنده نیست. من که شخصا کسی را ببینم نصیحتش میکنم، نه که متاسفانه در جامعه زیاد هستن این طایفه مردم. و سوم از التفات مثل التفات روبه، سر این طرف این طرف گردانده تماشا کردن. همین پریروز بود والله اعلم، مسجد که میام یک برادر در بیرون نماز نفل نیت کرده است. نیت کرد الله اکبر، دستوش در زیر سینه‌اش بست و روش سینه من کرد، دیگه هم کرد. روزی گفتم اگر چشم ای سینه کنم با سلام هم میتاد در نماز. آخر وقتی که تو اقتدا کردی و نیت کردی، توجهت به سوی پروردگار شد، برای تو درست نیست دیگه این طرف و طرف نگاه کردن. ولی بعضی برادر است در نماز ای با تماشا میکنه صفارا که اومده باشه چند کس باشن، ممکن نیست. پیغمبر از همین التفات مثل التفات روبه امتی قچه معن کرده است که اگر همین خیلی کنی اخیر روبه صفت میشه، نکنی همین کارا را. از این خاطر برادرای عزیز خشوع در نماز بسیار بسیار مهم است. در روایت اومده است پیغمبر صلی الله علیه و سلم میفرماید اسرق الناس، اسرق الناس الذي يسرق من صلاته. عبدالله ابن مغفل رضی الله عنه روایت میکنه که بار رسول الله صلی الله علیه و سلم او را نصیحت کرد، گفت دزدترین دزدها، دزدترین مردمان کسی هست که از نماز دزدی میکنه. حیران شده میگه، گفتیم یا رسول الله کیف یسرق من صلاتی، از نماز چخل دزدی میکنه؟ نماز چی است که او را میگیری میدزدیش؟ چخل از نماز دزدی میشده است؟ حضرت گفت لا یتم رکوعها ولا سجودها. دزدی کردن از نماز ای است که رکوع و سجدهش پره و کامل نمیکنه، رکوع و سجدهش ناتمامن، پره و خشنو نیستن. همین دزدی از نماز است. و ابخل الناس من بخیل بالسلام. و در دوامش حضرت گفت بخیلترین مردم شخصی هست که به سلام بخیلی میکنه، انمی در سلام دادن بخیلی میکنه. خیلی سلامش دادی ایتی یگان چیز کم نشید کو. اگر در همی که بخیلی کردی یا در علی گرفتن بخیلی کردی، پس تو بخیلترین مردم هستی. Ё шахсое ки қавма ва ҷалсаро риоя намекунанд, бисёр ҳукмшу сахт аст, бародарои азиз. Ҳатто ҳазрати Расулуллоҳ таҳзир дод: ла яндуру ллоҳ ила абдин ла юқиму сулбаҳу байна рукуъиҳи ва суҷудиҳ. Худованди мутаол гуфт ба марде ки қоматша дар қавма рост намекунад, дар ҷалса пурраи хушрӯ намешина, фардо рӯзи қиёмат назари раҳмат намеандозад. Аз назари раҳмати Худо ин тоифа мардум маҳрум мешаванд. Э мардум, мо муътақиди пайрави мазҳаби имоми аъзам Абу Ҳанифа раҳимаҳуллоҳ ҳастем, пайравои ӯ марди бузург ҳастем ки ҳар касеро мехонӣ дар маноқибаш шахсҳои бузург, Вакӣ ибни Ҷарроҳ ва амсоли оно меган аз Абу Ҳанифа раҳимаҳуллоҳ хушнамозтар мо касеро надидаем. Дар намоз то ҳамин дараҷаро хушӯъ дошт, намоза комилу пурра мехонд. Агар намози мо комилу пурра набошад, вой ба ҳол мо ки намоз мо қабул намешавад. Яке аз сабабҳои ҳамун комилу пурра нахондан чи аст? Кори дунё. Ё мегем тиҷорат бо дер мешава, ё мегем таом дар сари дастархон хунук мешава, ё фалон бародар даъват мо кардааст. Ҳамин нафси палиди дунё аст. Қасам ба Худо, ин ҳамин нафс водор мо мекунад ки намоза саросима бихонем. Баъд мерем дар сари дастархон як ним соат лақ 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 гапи беҳудаи дунё мегем. Намозе ки такбири аввалаш аз дунёву нӯшу неъмати дунё ҳама болотару болотар аст, барои мо тарк мешава, парво надорем. Пас бар зидди ҳамин нафс мубориза бурдан дар корай. Намоза аз нафс, аз дунё болотар агар надонем, вой ба ҳол мо. Аммо ин нафс чизе нест ки зури ҳар кас ба ӯ бираса. Агар аз Худо тарс надошта бошӣ, агар кори охиратата аз кори дунё боло нагзорӣ, ҳеҷ вақт аз уҳдаи мағлуб сохтани нафс намебирой. Аз ҳазрати Мавлавӣ як қисса бароту бикунам, аку одат кардае дигар. Баъзе бародаро қатиму даъво мекунанд ки имрӯз чӣ ба Мавлавӣ хонда нашуд, ӯ барои зукахӯр шидагиян, гастроном шидагиян. Аллакай ҳам лаззати чизеро чашидӣ, дигар доим дар талабаш мешавӣ. Ҳазрат қисса мекунад дар Маснавии Шариф: як ҳикоят бишнав аз таърихгӯй, то бари зин рози сарпӯшида бӯй. Моргире рафт сӯи кӯҳсор, то бигирад ӯ ба афсунҳош мор. Як моргир будаст, морбоз. Дар кӯҳистон мор бисёр мешавад. Як рӯз барои шикори мор кӯҳистон меравад. Мора заҳрша мефурӯшанд, пӯстша мефурӯшанд, баъзан хича зинда мефурӯшанд. Аз ҳамин хотир моргиро ҳам як даромаде доранд. Аждаҳое мурда дид он ҷо азим, ки дилаш аз шакли ӯ шуд пур зибим. Як аждаҳор дид, мори беҳад калон, ҳамин қадар калоне буд ки ҳамун мурдагӣ буд. Дидаш мега талхаш кафид. Ба ҳамин дараҷа бадвоима, бисёр боҳайбат. Мор худаш чизи боҳайбате, шояд ягон анаконда дидаст охи. Ӯ ҳаме мурда гумон бурдаш, валек зинда буду ӯ надидаш нек нек. Ӯ зи сармоҳову барф афсурда буд, зинда буду шакли мурда менамуд. Ай хунукира крах шида будааст. Ин мору ҳайвонҳои хазанда медонӣ, як карахт мешаванд агар хунук шава. Карах шида ай хунукира ин хиёле кардааст мурдааст. Хушрӯ нигаҳаш намекунад, гумон кард ки мурдагиай. Моргир он аждаҳоро баргирифт, сӯи Бағдод омад аз баҳри шигифт. Гирифт дар як халтаи калон боруш карду дар ароба бастушу кашид овардаш ба шаҳри Бағдода барои тамошо. Ака мардума дар ҳайрат мемонад. Ҷамъ омад 100 ҳазорон жошхо, ҳалқа карда пушти по бар пушти по. Ҳамин одами бекорхуҷа бисёр ай овоза шид як вақт садҳо ҳазор одам мега тамошо омаданд. Меган моргире аждаҳо овардааст, билаҷаб неку шикоре кардааст. Бача гуфтан як моргир аждаҳори бисёр бадвоима овардааст, хуб бибинемш чӣ хеле. Аждаҳо ки замҳарир афсурда буд, зери 100 гуна палосу парда буд. Дар болош латапатай бисёра партуфтааст ки яке баъд нишонаш битаму ай мардам пул ҷамъ кунам гуфта акам. Офтоби гармсераш гарм кард, рафт аз аъзои ӯ ахлоти сард. Афтоб ки тофташ, афтоби Бағдод, оста оста крахтиш аз баданаш дур шид. Мурда буду зинда шуд ӯ аз шигифт, аждаҳо бар хеш ҷунбидан гирифт. Агар 8-10 метр бошад талхат мекапа охи. Як вақт ҳамон чизи мурдагӣ дар ҳаракат омад. Халқро аз ҷунбиши он мурдамор гашташон он як таҳайюр 100 000. Дигар мардум дар даҳшат заданд. Бас халоиқ дар ҳазимат, бас халоиқ кушта шуд. Аз фитода куштагон 100 пушта шуд. Дигар дод фиғон шуд. Оҳ, ин хона сӯхта зинда будаст, гуфта мардум ҳамдигарро дар издиҳом зери по карданд. Чунон издиҳом мешид ки дигар бечора одамои ғалтидагиро дигарро лағат кардан. Агар ҳам як фитна шава, худту медонӣ ки чӣ хел мешава. Дигар сари раҳи мардума гирифта намешава. Садҳо одам мега дар зери пои мардум кушта шуд. Моргир аз тарс бар ҷо хуш гашт, ки чӣ оварда мана саҳро будаш. Гуфт хок дар сарат, ичи бало ба ту овардӣ, ичи коре ба ту кардӣ. Аждаҳо як луқма кард он гоҷро, саҳл бошад хонхории ҳаҷҷоҷро. Дар пеши шиш дода дига шох шуда ки аввал чизе ки дар пеши чишмиш ғалтид ам моргир буд. И чанд моҳ таом нахӯрдааст охи дар ҳолати карахтӣ. Ҳами аввал ҳамира гирифт қирт кард. Морои калон дар мекашанд ку. Хешро бар устуне печида баст, устухони хӯрдаро дар ҳам шикаст. Баъд ба одати моро хуча дар як сатини ғавс печон, ҳами як кашидаш тамоми устухонҳои бадан дар шиками мор ҳама хурду хурду майдаву майда шуд. Бибинӣ, як фитна, аку ӯ мор бисёр намехӯра, ҳама як одама хурд сер мекуна, як ҳафтаи дига шояд бигарда. Аммо як фитна бибине ки сабаби кушта шудани ҳазорҳо одам шуд. Ҳазорҳо одам зери по монданд, зери қадам монданд. Барои чӣ? Барои аҳмақи як бефаросат ки мори зиндаро мурда гумон кардаву барои як тамошои бемаънӣ гирифтааст овардааст. Бародарои азиз, аз фитна эҳтиёт кунед. Аз фитна эҳтиёт кунед ки фитна бисёр вазнин аст, фитна бисёр гарон аст. Афсусу сад афсус, ҳамин мо ҳам ки одаме шири хом хӯрдаем, дӯст медорем ҳар хел сенсатсияра, гапҳои беҳудара, гапҳои бемаънира. Аввалаш ки ҳар сухана қабул накунед, бовар накунед. Дуввумаш ки фанди ҳар каса нахӯре. Имрӯз дар ҷомеа душманое ҳаст, шахсое ҳаст ки оромиро намехоҳанд, анами тинҷиро намехоҳанд. Аз барои Худо ин неъмати озодӣ, неъмати оромӣ ва неъмати тинҷӣ неъмате ҳаст, ира ба молу меҳнати дунё харида намешавад. Шумо медонед, ин бисёр неъмати бузург аст ки ором куҷое бихоҳӣ биравӣ, ҳар чизе мехоҳӣ бихарӣ, чӣ навъе мехоҳӣ зиндагӣ кунӣ, бихоҳӣ масҷид бира, бихоҳӣ бозор бира. Ин неъмат аст, бисёр неъмати бузург аст. Шуморо ба Худо қасам, махсусан ҷавоно, бисёр эҳтиёткор бошед. Дар ҳамин ҷода бисёр эҳтиёткор бошед ки бо мабодо фанду фареби касеро бихӯред. Мо шукр мекардем ки алҳамдулилло дар сарзамини мо ҳамин баъзе амалҳои ношоистае ки мутаассифона душманои ислом бо номи ислом аз номи мусалмонҳо анҷом метан нест, набуд. Мисли таркиш, мисли кафондани нафс, ҳамин чиз алҳамдулилло дар мо набуд. Аммо бубине ки имрӯз кӯшиш кардесиян ки ҳаминро дар сарзамини мо ҳам ҷорӣ кунанд. Ин чӣ ислом аст ки одам дар миёнаш динамит бибандаву хиша бирава дар пеши мусалмонҳо битар кунад? Аз барои Худо куҷоиро ислом меган? Як зарраи андеша кунед, бародари азиз, пеш аз ӯ ки ба коре меравӣ. Мардо, аз аҳволи фарзандоту бохабар бошед ки анаму мисли анаму мор бар ин душман афсун дора, ҳила дора, бо суханои нарма гарм, бо сухан аз ислому намедонам аз ифтихороти исломӣ бачаҳои ёша гаранг кардаву дар доми худ нағалтуна. Бовар кунед, ин истиқлолият, ин озодие ки мо шумо дорем бисёр неъмати бузург аст. Аҳволи бародарои афғона бибинед. 30 сол шуд ҳеҷ ором намешаванд, ҳеҷ тинҷ намешаванд. Ҳоли зори Ироқа бибинед. Дар тарси ҳарос бошӣ ки бозор мерам ки яке ягон кас хича бикафунам. Аз барои Худо ҳамин ислом аст. Мусулмон нахо хича биёра дар пеши мусулмонҳо бикафуна. Куҷои ислом аст? Маркази исломии Ҷумҳурии Тоҷикистон ростӣ як муроҷиатномае навиштааст. Муроҷиатнома Дар масҷид дар намозҳои панҷвақта, дар намозҳои вақтӣ хонда шудааст. Ҳамаи масҷидҳои қазоқонда алҳамдулиллоҳ ин хонда шуд. Ман гумон мекунам ки шумо ҳам иро дар масҷидоту хонданд, барое ки дар тамоми масоҷиди ҷумҳурӣ бояд ки ҳамин пахш шавад. Ва воқеан баъзе амалҳои шаниъ, баъзе амалҳое ки далолат ба терроризм дигар дигар мекунанд, аз ҷониби маркази исломӣ сахт маҳкум шудааст. Иҷа мо имконияти куллан хондани ира надорем, аммо боз баротун мегӯм, бародарои азиз, куштани мусулмон бузургтарин ҷиноят аст. Куштани марди мусулмон, агар ту медонӣ ки ҳамон мусулмон аст, бузургтарин ҷиноят аст. Худоро хуш намеояд. Куштани як шахс Худои таоло ба куштани тамоми мардум, тамоми инсоният баробар кардааст, агар мусулмон бошад. من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فكأنما قتل الناس جمیعا. هر کسی میگوید خدای بزرگ یک شخصی را به عذر، به جنایت، به کشتن دیگر کس به قتل میرساند، ای گویا که تمام مردم در یک جایگی کشته است. قتال المسلم کفر، در حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم اومده است کشتن مرد مسلمان کفر است. ما حق نداریم این کارا کنیم. از برای خدا تا کی ما مثل کودک هستیم، ما را فند فریب میکنن دشمنای اسلام، کسایی که در خون اسلام تشنه هستند، ما و شما را فند فریب میکنن. در میان ما نمیدونم بمب و گرانات هم میبندن و میبرن، در یک جا ما خودمون بهتر کنیم. کسایی این کارا میکنن حرام میمرن، حرام، از رحمت خدا دور. فردا روز قیامت با او کسایی که به سبب ترکاندن یا کشته شدن همه دومنگیر هستند. تا زمانی که او شهید، او شخصی کشته شده گناه قاتل نبخشد، خدا به هیچ وجه نمیبخشد. برای این مسئله بسیار مسئله جدی است برادرای عزیز، بسیار باید احتیاط کنیم. شما کتابای فقهی را ببینید، یک قلعه مسلمانان، مثلا کتاب جهاد است، قلعه از کفار بر ضد مسلمان‌ها جنگ میکند. مسلمان‌ها قلعه را فتح کردند. اگر میگه در میان مردم همو قلعه مسلمان اگر اسیر باشد، مسلمان‌ها حق ندارند که اهل او قلعه را قتل کنند، که یکی خدای نکرده همون مسلمان اسیر نباشد. این شما میفهمید که حکم انسان، خاصتا او انسان وقتی که مسلمان است، در پیش پروردگار چقدر بلند است. از همین خاطر انشاءالله قوم مسجد ما که همه بسیار جوانای دانشمند، عاقل، با عقل هستند، زیرا اکثریت این مسجد شخصایی تشکیل میکنند که از علوم اسلامی برخوردار هستند، طالب علم هستند، در دانشکده و دانشگاه های دنیوی و دینی میخوانند. از همین خاطر من یقین دارم که ما هرگز به فند و فریب دشمنا داده نمیشویم. اگر مبادا در کجای همین کارهای نامشروع هم که دیده، زود صد راه شوه، زود این راه من کنه که خدای نکرده مثل همو کفکز سرزمین ما هم به همین بلا گرفتار نشود. که باور کنه قسم به خدا این عمل بسیار عملی نوجوان مردانه است، بسیار عملی بیغیرتانه است. از خداوند متعال تمنای آن را دارم که پروردگار استقلال و آزادی و آبادی و فیض و برکاتی را که به این سرزمین عطا کرده است دیگر از ما دور نسازد و خداوند مردم مسلمان این سرزمین صاحب هوشیاری و بیداری گرداند که مکر و فریب و دسیسه دشمنان را نخورند و پروردگار مساعدت فرماید که همیشه هوشیار باشیم. خدایا محبت ای سرزمین، محبت ای دین بزرگ در قلبامو جای کن. پروردگارا فراست اسلامی برامون عطا کن. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم فرموده است اتقوا فراست المؤمن فانه ينظر بنور الله. از فراست مؤمن اندیشه کنید که مؤمن به نور خدا نظر می اندازد. پس پروردگارا حقیقت از باطل برامون آشکار ساز، نگذار که فند فریب دشمنان اسلام اخریم و خداوند و اسلام عزیز در سراسر عالم منتشر و پیروز گردان. اکه باقی مانده قصه مونه میگیم. حضرت مولوی قصه را بیهوده نمیگه، فقط برای حکایت کردن نمیگه. حضرت میفرماید نفستش درهاست او کی مرده است، از غم و بی‌آلتی افسرده است. انمو اژدها نفسی تای او مردگی نیست، تو خیال نکن که نفس ما کشتم، Як моҳ рӯза гирифтам, нафс макуштам. Не, ӯ аз ғаму беолатӣ, аз ҳамун имконият надоштан, мисле ки мор карахт мешавад, карахт шидагиай. Кирмак аст он аждаҳо аз дасти фақр, аждаре гардад зи ҷоҳу молу сақр. Ҳоли ранги кирмак аст, барои ки фақири, ана соҳиби молу сарват шидӣ, соҳиби вазифаву мансаб шидӣ, ӯ хона сӯхта аждаҳо мешавад. Ана баъд шурӯъ мекунад кора. Бале, бисёр касоеро дидем ки дар вақти фақириш намозхон буданд, худотарс буданд, нисбати мардум меҳрубон буданд, аммо вақте ки соҳиби вазифаву мансаб шиданд, худшона гум карданд, худоро фаромӯш карданд. Намоз чӣ? Ҷабру зулм болои мардума раво мебинанд. Зиёд дидаем. Бибине? Кирмак аст он аждаҳо аз дасти фақр, аждаре гардад зи ҷоҳу молу сақр. Ту тамаъ дорӣ ки ӯро беҷафо баста дорӣ дар виқору дар вафо. Ту тамаъ дорӣ бовар дорӣ ки ба ягон мушкилӣ ин нафса мегирам, мебандам, мисле ки моргир моро баста буд. Ҳар касеро ин таманно кай расад, мусие бояд ки аждарҳо кушад. Ба ҳар хор хас ин таманно намерасад. Барои ин аждаҳоро киштан Мусо дар кор, шахси бандаи Худо дар кор, авлиёи Худо, дӯсти Худо, ё касе ки маҳаббат ба Худо дар вуҷудаш ончунон муставлӣ аст ки дунёро пушти по мезанад. Ба ҳар кас муяссар намегардад. Дар сари дастархон шиштае ки овози азона шунидӣ, ин нафс мемонад. Э бача, ин оши афғонӣ будааст, бизан ошаи ҳар рӯзи тари ош муяссар мешавад. Баъд хай намоза хидмат дар ҳаминҷа ҷамоат мекунем, мехонем. Ҳамин хел нест? Ҳамин ки шуд бифаҳмам ӯ аждаҳор дар кор даромад, анаконда. Анаконда ҳаракат кардааст, эшта дар сарат бигӣ. Барои ӯро афсурда кардан, барои ӯро ром кардан мард будан дар кор, ҷавонмард бо шермардият сабги иблис сайд кард. Ай беҳунар бимир ки аз гурба камтарӣ. Ростӣ ки мавзӯи хушӯъ як каме дигараш монд, иншоаллоҳ. Хай ҳафтаи дигарам ҳафтаи саволу ҷавоб қарор метем. Ман барои ҳамин саволу ҷавоб намекардам солиёни дароз. Як саволум як соат мерава, бо тамом намешавад. Ҳамин қадар кӯшиш мекунам ки саволро кӯтоҳтар ҷавоб битам, не ки афсӯс ки намешавад. Ҳаст спринтер, ҳаст стайер, медонӣ на? Мо спринтер нестем, мо стайерем. И спринтераш ҳам 100 метра медава, стайераш баъд ҳамун марафон медава, 1.5 километраву дигар дигар. Лекин иншоалло хай кӯшиш мекунем ҳафтаҳои оянда ки кӯтоҳтараш бигирем. Афсӯс, сад афсӯс ки ба ҳамин як ҷумлаву ду ҷумла ҷавоб гуфтана бар худ муносиб намедонам, зеро ки инсон қонеъ намешавад. Оли дар телефонам кор мо ҳамин хел аст. Занг мезанам, баъд баъзе бародарам мефаҳмонӣ, намефаҳмӣ ки ба кӣ гап задест. Як ҷоҳили аблаҳ аст. Як бародар дирӯз занг задааст. Домло мега 4 китоб хондаистам. Соҳиби китоб гуфтааст ки шарҳи ин ҳар се навъро гӯям, зон ки чавгони шаръро гӯям. Мо ай ҳамин дур гирифтаистем, фаҳмондаистем ки бародар чавгонаш клюшка мешавад барои одамое ки тоҷикиро намефаҳманд. Чавгон клюшка, ай клюшка. Ита мунтазире не ки бес бафаф. Охир маънои луғавиша фаҳмондаист, ҳоли маънои шаръиша хафо меояд. Аҷаб гапое мезанӣ домло. Клюшка дар инҷа чӣ дахл дорад дар фиқҳ? Ман ку гуфтам гапои дуруст мегӯм, не ки ту аҷаб аблаҳе ҳастӣ, сабр тоқат надорӣ. Охир рӯ дар гур клюшка ки набоша, тупа чӣ хел ба ҳадаф мерасонӣ? Мақсад ки ту сабр ку, мега э беақл, ту сабр ку, мисле ки ба клюшка ҳамун тупа ба ҳадаф мерасонанд, ман ҳам мега ба воситаи анами асарам тура ба ҳадаф мерасонам, шарҳат метум барот. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.